ассалому алайкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали Dom TJ. Номи ман Шаҳром. Имрӯз 6 декабри соли 2021 1000 рубл 153 сомонӣ бу 10 дирам, $100 1129 сомонӣ бу 17 дирам. Дар имрӯзанавормон 14 та хонаҳои фурӯшӣ мешаванд аз шаҳри Душанбе, Хуҷанд, Бухтар ва ғайра. нархи хона аз 70 000 сомонӣ сар мешаванд. Боз як хонаи фурӯшӣ ҳаст ки бо ҳамроҳаш мошин падарка дода мешавад. барои ҳамин ҳатман набора то охира тамошо кунед, лайк монед ва дар каналмон подписатсия кунед. дӯстони гиромӣ, агар шумо ягон хонаи фурӯшӣ доштагӣ бошед, ба рақамҳои барои реклама танҳо дар WhatsApp ё ки дар имо сурат ва маълумоти пурраи оиди хонатон рой кунед. агар хона гуфтеса бошед, дар комментария нависед чӣ хали хона шумо дар корай. бисёри бад гап намезанем, рафтем. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, як этажа ҳавлӣ, 4 дархона ва 2 сотех замин. хонаҳо ремонт доранд ва ҷойгир ҳастанд дар маҳаллаи Гулбута, қариби мактаб, садиқ, бозорча ва масҷид. маршрути си такси ҳамаш аз назди хона мегузаранд. нарх 357 000 сомонӣ, арзон ҳам мешавад. рақамҳои соҳибаш дар рӯи экранай. дӯстони гиромӣ, агар кадометон надонед маҳаллаи Гулбута дар куҷои, ҳамин баъди 10 дарвозаи Корвон усуш дига ҳамаш маҳаллаи Гулбута мешавад. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Панҷакент, як этажа ҳавлӣ, 4 дархона ва 6 сотех замин, ҷойгир аст дар Меҳробод. хона коробка мебошад, яъне беремонт, нархаш 70 000 сомонӣ, нархи охирша дига арзон намешавад. 4 дархона, ошхона, душ, калидор ҳаст. рақамҳои соҳибаш дар рӯи экранай. марҳамат. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Кӯлоб, 7 сотех замин, 3 дархона, канализатсия дорад, об свет 24 соата мебошад. дар наздикии мактаб ҷойгир аст. лави роҳи калон, маршрут Б1 мушкилӣ. назди автодромда ҷойгир аст. нархаш 300 000 сомонӣ. мошини даруни ҳавлӣ бошад. дӯстони азиз, падарка ҳамчун бонус. рақамҳои соҳибаш дар рӯи экранай. рақамҳои 7222 WhatsApp доранд. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, 9 километрда ҷойгир аст. як хонага мебошад бо масоҳати 54 метри квадратӣ. шуморо метавонед баъзу ба 2 хонага табдил диҳед дар 8-умо шонаи бинои Новостройка. чӣ хеле ки гуфтем, ҷойгир аст дар 9 километр рӯ парои 8-ум прокат пушти бозори тахтафурӯшӣ, ноҳияи Шоҳмансури шаҳри Душанбе дохил мешавад. нархи хона 220 000 сомонӣ, хайдори аниқ боша бо савдо мешавад. рақамҳои соҳибаш дар рӯи экранай. рақамҳои Россия WhatsApp доранд. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Фархор, деҳаи Шурқул, коммунизми Арча. 2 хонаи дӯстони азиз. хонаи якум 4 дархонаҳай, дар дарунаш баня, кухни ҳастай, хона коробкаҳай. хонаи дуюм бошад 2 дархонаҳай, баракай, ремонт кардагиҳай, одамо зиндагӣ доранд. ҳар дуи хонаҳо дар 16 сотех заминай, агароташ ранги боғай, свет дорад, документам дорад. ҳар дуи хонаҳо якҷоя бо нархи 136 000 сомонӣ фурӯхта мешаванд. фикр мекунам барои 2 хона нархи хуб мебошад. харидори конкретни бошад, занг бизана, боз маълумоти бештар метем. рақамҳои соҳибаш дар рӯи экран. марҳамат. аз номи канали Dom TJ гап занед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Ваҳдат, деҳаи Зарнисор. хонаи 6 сотех замин, 2 шонаga ҳавлӣ, иборат аз 6 дархона мебошад. ремонти миёна дорад, лекин мутаассифона суратҳои дарунаш нест. об доимӣ, боғчаи мевадиҳанда дорад, наздикии масҷид ва мактаб. нархаш 500 000 сомонӣ, боз савдо ҳам мешавад, срочна фурӯхта мешавад. рақамҳои соҳибаш дар рӯи экранай. рақамҳои Россия WhatsApp дорад. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе дар 9 километр, айканичкаи маршрути 35, 1 километр боло.
болои заминои сесоти хода ҷойгир аст. Нархаш 700 000 сомонӣ мебошад. алишам мешавад ба квартира. рақамҳои соҳибаш дар рӯи экранай. ва дӯстони азиз, 6 сотиқ замин 8 дар хона дорад, як подвалам дорад. хона 12 ба 12 мебошад. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Данғара, деҳаи 400 дар 8 сотиқ заминай, 4 дар хона, 1 баня, хонаи баракай, ремонти дарун 100%, берун 70%, об, свет, фундаменти гирди замин ва фундаменти хонаи калон, 3 хона ва 1 бана, 1 веранд дорад. хона дар қарибии мактаби калон ва кӯчаҳош асфальтай, нархаш 100 000 сомонӣ, боз муомилаам дорад. рақамҳои соҳибаш дар рӯи экран. аз номи канали Dom TJ гап занем. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Ваҳдат, кӯчаи 1 май, ҳози Шодмоншудаги, 6 сотиқ замин, 3 дар хона, 1 подвали 3 ба 7 дорад, боло мансард 63 квадрат, перегородка надорад. Якум этаж ремонт кардаги тайёрай, ҳамом дар даруншай, пушти хона дар дарёи Калон мегузарад. ҷои беҳтаринай. нархаш $50,000 сомонӣ ва рубл дар рӯи экранай. рақамҳои соҳибашам дар рӯи экранай. ватсап дорам ва алишам мешава ба хона дар шаҳри Ваҳдат боша, болои пул. марҳамат. боз илова мекунем ки хона дар даруни маҳаллаяй, дар сурат тоқа як хона метоба, неким ҳамсояҳо бисёрай. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе дар 9 километр, духонагам бо масоҳати 45 метри квадратӣ дар 6 шонаи бинои новостройка. хона ремонт дорад. соҳибаш мегӯяд ки харидори аниқ боша, баъд занг зана, хонара бина махкул кунае пеш, баъд ягон сум арзонаш мекунем. ҷойгир аст дар 9 километр, болои бозорча, садик, масҷид, мактаб дар наздикиш, отопления дорадом. нархаш 240 000 сомонӣ, арзон ҳам мешавад. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Бохтар, пештара Қурғонтепа, духонагам бо масоҳати 40 метри квадратӣ дар дуюмо шонаи бинои советӣ. хона ремонт дорад. худи дом 4 этажа мебошад. соҳибаш мегӯяд ки ҷои беҳтарин, ванна, туалет алоҳида, мактаб, садик дар бараш, ориентир, лохутӣ, гаи вилоятӣ, автодром ҳама дар наздикиш мебошад. кондитсионер, термикс, кухни, гарнитур дорад. нархи хона 220 000 сомонӣ. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Бохтар, 8 сотиқ замин плюс бо тарафи дарё, 2 дар хона, 1 калидор, баня, дар дарунаш кухни аловхона ҳамаш ҳаст. нархи хона 100 000 сомонӣ мебошад. арзон ҳам мешавад. алишам мешавад. метавонем баъзур вариантотро пешниҳод кунед, лекин мутаассифона соҳибаш нагуфтагия дар куҷои Бохтар хонае, просто шаҳри Бохтар навистагия. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, 3 хонагам бо масоҳати 73 метри квадратӣ дар 4 шонаи бинои советӣ. соҳибаш бинои советӣ гуфтагия, лекин айрӯи сурат хиёл мекунам новостройкае. дар 4 этаж дар мансардаш ҷойгир аст. бо таъмираш даромада зиндагӣ мекунӣ, таъмир талаб нест. кухня, ҳоҷатхона, ҳамом алоҳида мебошанд. 1 зали калон дорад. 2 хонаи миёна. обаш ва барқам доимӣ. дар шаҳр дохил аст. свету обаш ҳамавақта. мактаби 105, масҷид, магазин ҳамаш наздиканд. дар калхози Россия, ноҳияи Шоҳмансур, 1 майда ҷойгир аст. марҳамат. айхона то пеши ресторани Урумчира пиёда 10 минут роҳай. маълумоти бештар бо занги телефонӣ. хонахари аниқ занг зана, омада дида конкретна арзон мешавад. нархаш 264 000 сомонӣ. марҳамат дӯстони азиз, дар ин нарх 3 хонага дар шаҳри Душанбе қариб ки нест.
хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Хуҷанд як хонагам бо масоҳати 40 метри квадратӣ дар якумо шонаи бинои советӣ. хона ремонт дорад, дар 12-ум микрорайони шаҳри Хуҷанд қарор аст. нархаш 195 000 сомонӣ. ва ин буд охирон хонаи фурӯшӣ дар имрӯзанавормон. раҳмати калон дӯстони азиз ки моро то охира тамошо кардед. то боздид барори кори шумода худо нигаҳбон тамоша.